ҷоми ҷаҳони 2022 идома дорад ва мо мухлисон аллакай шоҳиди ҳангомаҳо дар мусобиқа гаштем. аллакай пеш аз мусобиқа Карим Бензема барандаи тӯпи тиллоӣ ҷароҳат бардошт ва иштирок накарданаш ҳамаро ҳайрон кард. Ин аввалин бор аст ки ду муддаии асосӣ барои тӯпи тиллоӣ дар ҷоми ҷаҳон ширкат намекунанд. Садио Мане низ бо иллати ҷароҳаташ мухлисони сенегалии худро роҳафтода кард. Баъди анҷоми бозии якум боз як рекорди нав ба қайд гирифта шуд. Қатар якумин мунтахаби мизбоне шуд ки дар бозии кушодашавии мусобиқа мағлуб шудааст. Ҳамагон мунтазири то охир талош кардану ақаллан мусовӣ кардани онҳо буданд, вале эквадориҳо қисми аввал вазифаи худро ба хубӣ анҷом доданд ки мухлисони қатарӣ товони тамошои давоми бозиро накарда баъди 45 дақиқаи бозӣ тарки майдон карданд. мухлисони футбол ин чемпионати ҷаҳон аз тахминҳои мутахассисон ҳам ҷолибтар рафта истодааст. Имрӯз мунтахабҳои Швейтсария, Камерун, Уругвай, Кореяи Ҷанубӣ, Португалия, Гана ва ҳамчунин Бразилия, Сербия рақобатҳои аввалини худро дар мусобиқа баргузор мекунанд. аз хизматрасониҳои шарики мо ширкати 1x истифода бурда фоидаи пулӣ ба даст доред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. агар ҳангомаҳои рӯзи дуюмро гӯям, шумо каме ҳайрон мешавед. бозии миёни мунтахабҳои Эрон ва Англия мавзӯи калони баҳси расонаҳои хабарӣ шуданд ки касе мунтазираш набуд. худи бозӣ ба пуррагӣ дар идораи англисҳо будат бо ҳисоби 6-2 хотима ёфт. агар як тарафи ҷолиб ин дар рӯйхати голзанҳо шомил нашудани Ҳарри Кейн бошад, тарафи дигари ҷолиб ин муди варзишгоҳ дар вақти садо додани суруди миллии Эрон мебошад. сару садоҳои гӯшхарош. вале агар нигоҳ кунед, он аз сӯи мухлисони англис набуд. ин мухлисони эронӣ буданд ки ҳар гуна садо баланд мекарданд ва бозингарон гӯё аз ин розӣ буданд. новбаста аз чӣ қадар муҳим будани ҷоми ҷаҳон, 11 бозингар хомӯш буданду суруди миллияшонро намехонданд. муқобилияти онҳо бо суруди миллияшон аллакай моҳи сентябр дар вақти бозии дӯстона бо Сенегал оғоз шуда буд. чӣ хеле маълум шуд, мухлисон ва бозингарон аз вазъи дохилии кишварашон норозӣ буданд. бисёри онҳо доду фиғон мебардоштанд ва дар даст баннерҳо бо навиштаҷоти озодии ҳаёти занон доштанд. хулоса як зан, шаҳрванди онҳо Маҳса Аминӣ, дар моҷарои ҷон бохта буд ки дар дохили кишвари ба мо ҳамзабон норозигиҳо дида мешуд. бисёриҳо аз он норозӣ буданд ки қонуни кунунӣ барои сару либоси занон дигар мисли собиқ набошад ки ҳуқуқи онҳоро поймол мекардааст. марги он зан сабаб ба он шуд ки дигар бонувон ба кӯчаҳо баромада тартиботро вайрон кунанд. онҳо гирдиҳамоиҳо ташкил карда дар кӯчаҳо оташ гиҷон мекарданду аз ФИФА талаб карданд ки Эронро аз ҷоми ҷаҳон хориҷ карда ба ҷои он мунтахаби Украинаро ворид кунанд. бозингарон бо хомӯшӣ пуштибонӣ аз ин масъала карданд, вале сармураббӣ Карлош Кейрош аз ин амали мухлисон ва бозингарон розӣ нест. ӯ қайд кардааст ки чизе ки рух надиҳад, чизе ки нагӯянд, ин ба мо дахл надорад. бигзор футбол тоза бозӣ карда шавад. ба ақидаи сармураббӣ ин ҳама рӯйдод ба рӯҳияи бозингарон таъсир мерасонад ки дар бозӣ бо Англия бараъло дида мешуд. агар ҷоми ҷаҳони 2018-ро нигоҳ кунем, ин мунтахаб бо Португалия 1-1 мусовӣ карданду муқобили Испания 1-0 бохтанд. хулоса Кейрош мехоҳад ки футболбозон озод бошанд ва бозии худро нишон диҳанд. ӯ илова кард ки ин номумкин аст ки бозингаронро дар ҷоми ҷаҳон фишор диҳанд. шумо ҳатто тасаввур карда наметавонед ки ин бачаҳо чӣ қадар норозигӣ аз ҷониби мухлисон болои худ дидаанд. ана капитан бошад оиди ин масъала чунин гуфт: мо бояд вазъи кунунии кишварамонро қабул кунем. мо инҷоем, вале ин маънои онро надорад ки садои мухлисон нестем. мо бояд ҳамаро эҳтиром кунем. мо мухлисон бошад, умед ба он мебандем ки бозии мунтахаби онҳо хуб мешавад ва дар рақобатҳои баъдӣ пирӯз мегарданд. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба поён мерасад. то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.